Ина салом дӯстони азиз. Имрӯз дарси мо дар бораи нами чойникай. Ана агар бисёри одамо агар аҳамият дода боше, ҳами айни оврези аймиҷа мерезеш. Ана ки нигоҳ ки ма ба шумо чӣ фаҳмонам. Моменте мешава ки мисол меге ова брезе кор намекуна, овуш намереза. Мақсад тен гарм мекуна, ими тен шай. Тен гарм мекуна, но ов намереза. Ана ҳами чойник на овша хорӣ кне камтар. Ямоне я 1 соатай ҳами мотор мақсад чӣ шава? Хеле қоқақ беста, баъд метони ки як чиқати мисол бизаниша. Но хе бизанаш, ҳами мотор накипош мереза, уже ҳами чиз кор намедуроя. Момент агар нами чиз айсоби ки забити боша инҷа. Ҳастай накип медуроя, дигар намемонаш мотор кор куна. Ана ки ҳами ман гуфтам ки мисоло зинама ҳами мотора месанҷам кор куна. Бисёр вақт ҳами метавона накип гира, барои як тайм хе бизаниша, уже кор намедуроя. Ана нашуд аки дарси мо дар бораи ҳами ов, сабаби ов нарехтани ҳами чойник. Ана ҳами гуфтам ба шумо як бифаҳмонам, шумоам бифаҳмед. Хушрӯ аҳамиятен ҳами дарси мо барои шумо ҳай, ана як ёд гирифтани шумо да. Ҳатман бародарҷоно, агар ҳами чизи мо эффектия, иншолло эффект метия, ба ягон нағма, ба ягон дурӯғай, ана барои мо касб монай. ҳатман каналда подписатсия кунен, ки мо ҳам беҳтарин роликҳо барои шумо кунем. Хуб, я дастгирӣ мекунем канали мо 1000 шава бародаро. Беҳтарин дар дарси оянда кӯшиш мекунам агар ҳами 1000 шава, баъд кондитсионер да мегзарем, ки ман ба шумо роликҳои кондитсионера чихе мисол фреон рехтан дар кор, чико кан дар кор, чихе сос кан дар кор, ҳамаша нишон метиҳам. Хуб, видеои мо дар бораи нами чойник буд. Имрӯза саломат бошен ки мо бом ҳастед. Хуб, раҳмат.